Ассалом дӯстони азиз, соза нағзаин бозори Корвондаем тарафи Тилло бозор байни 8-му 9 дарвозада. Ҳозир наворид мегардем духтаро аз дохил ма шумода як нуқтаи савдоро тавсия метим. Ҳама намуди духиёи фасон ҳаста иҷада. Ҳам қарзонай, ҳам муск, духи, ласьон, чизе ки дар корайтона, ҳам донада, ҳам обтовида, тоза моли Дубай, нархи беҳтарин. Ина ряди магазинои шишагӣ тамошобино 21 магазин. Ҳозир аз наздикам пурра карда нишон метам. Марамат барои савдо мегирен, барои тӯҳфа мегирен. Ман ҳамин нуқтаи савдо 21 магазин. Барои савдо мегиред, барои тӯҳфа мегирен, барои хитон мегирен. Беҳтарин вариантҳоро аз ҳамин нуқтаи савдо пайдо карда метавонен. Иҷада ҳозир акция рафтаистай бисёр чизоро арзон кардагиян. Духиёи Дубай ай 40 сомон то 400-500 сомонара ҳастай марамат. Баъд медонен муск дар иҷа 16 сомонай бовар мекунен. Арзонай борошон, ласьёнои хушрӯ доранд, комплектҳои фасон доранд. Хулас беҳтарин новинкаҳоро аз ҳамин нуқтаи савдо метавонен пайдо кунен. Доставка низ ҳастай. ана хушхабар бо унвони азиз бисёриҳо пурсида буданд ки наборои фасон барои 23 феврал барои тӯҳфа ягон чӣ мода нишон диҳем ки акция шуда боша. Марҳамат як нуқтаи савдо омадагием нигоҳ кунед чихел наборои хушрӯ арзон шуда. Ино чанд пулан? 450 сом буд, ҳозир акция киде 260 сом карда. 260 сомон. Истеҳсоли куҷоя ино? Истеҳсоли Дубай 100% оригинал. Хушрӯано 250 сомона ина духтаро 450 сомона 250 сомон шудагай набори фасон. Марҳамат доставка доранд. ин нуқтаи савдо ҳам оптовия ҳам дона чизе ки мегирен ҳама намуди духиё ҳаста иҷада чизе ки мегирен ҳам оптовия ҳам дона. Баъд медонен акция дар тамоми намуди духиёшон ҳам занона ҳам мардона ҳастай. биёен бовар кунен нархошон аз ҳамада арзонай. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 8-му 9 дарвоза мешава. Магазин рақами чанден? 21 ряди магазинои шишагӣ тамошобино. Рақамашон ҳаст, нависен, бо катихчонам суҳбат шавен. Бо наборои чанд сима дорен? Ино 250 шудая бо чӣ хелиша дорен? Занона ино чанд пул? Ёшам 250 сомон. Инаён 250 сомон тамошобино. Бо дутагашам аста ё 200 сомон. Дубаян ҳамаш тамошобино. Иқаи хушрӯвай. И чанд пул? Ё 200 сомон. 200 сомон. А ихе бо ягон хел духиёи фасон арзонтар. Ина Амира доллара бовардагим 100% оригинал. QR код штрикот дорам. Нархаш 150 сомон. 130 сомон. Ина дида духтаро ҳама ҷода 180 сомона 130 сомон дар ин нуқтаи савдо. Ина Фотима аста аз бренди Ал-Хайён. Я оригинал ё 80 сомон. 80 сомон. Ина тӯҳфаи беҳтарин тон ёфтум. Ина марамат занои азиз барои худтонам харидорӣ кунен. Марамат модаротонда тӯҳфа мекунен, хоҳаротонда тӯҳфа мекунен ё ин ки шавҳарову бародарову падаротонда тӯҳфа мекунен. Анами хел набору духиёи хушрӯтон дар ин нуқтаи савдо ма шумода ёфтум. Марамат биёен харидорӣ кунен. Леки омада натонед нависен доставкатон мекунан. тамошобинони азиз ина духиёи фасон ёфтагием тона занҳои азиз. Марҳамат метавонен ҳам мардона ҳам занона омада аз ҳамин нуқтаи савдо харидорӣ кунен ё ки дархост кунен доставкатон мекунан. ҳама намудуш дубайский тозаяй нархошон аз 40 сомон сар мешава то 400-500 сомонара ҳастай духӣ. ҳозир бо грандиозной акцияй дар тамоми духиёе ки мисол 400 будан 300 будан акция рафтаиста 150 шидагиян 200 шидагиян ҳамашам хеле арзон шидагиян. нависен шона бо шумода мефаҳмонанд кадом шуда чӣ хеле скидкаяй бо метавонен маълумоти бештар аз худчон пайдо кунен ё ки биёен бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 8-му 9 дарвоза 21 магазин. ряди магазинои шишагӣ ё чи аст? Ина мускоям дорем. Аҳа оригинало а? 100% оригинал. Нархи 200 сомон пачкаш. Пачкаш ба чанди мехалтадин? 16 сомон. ва тамошобиноира бинен 16 сомоне мана грандиозная акция рафтаистай тамошобино успет кунен биён нигоҳ кунен. муск арзонтарин нуқтаи савдо. анами як пачка муск 200 сомонай дона 16 сомон меафта бовар мекунен. дубайский тозашай чанд намуча дорена. марамат ҳамаи намудош ҳастай. иҷа
оптовияй донадаям метиан ҳатман биёен чӣ духӣ чӣ муск чӣ мисол лосьон чизе ки дар кораи занона мардона ҳамаша бо нархи дастрас аз анами нуқтаи савдо пайдо карда метавонен ва страничкашона инстаграм да отметить мекунем будроен подписаться кунен аксияошон бештар уҷада меброя бо аз аксияо қафо намемонен инчунин хоҳен биёен аз наздик бинен бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 21 магазин яди магазинои шишагӣ беҳад интихобшон бовар кунен дасе ҳамаш хушрӯ ина доставка доранд имконияти омадан надошта бошен нависен дар равакак шумода доставка мекунанд анамин намуд духиёи ширӣ тамошобино нигоҳ кунед на кадомеша мегирен дубайский тоза 150 сомонӣ буд ҳозир аксия шидагиай 100 сомон мана марамат муроҷиат кунед дарав доставкатон мекунанд ё ки биёен иҷа ҳам мардона ҳаста ҳам занона касе доставка мехоҳад нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен тамошобино бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 8-ум 9-ум дарвоза 21 магазин яди магазинои шишагӣ айна ино чанд пулан 250 сомон айна ино чи хушрӯаниқа 180 сомон ина бинен ҳама намуд ами парфюмерияда ҳозир иҷада акция рафтестай ҳамаша арзон кардагиан марамат интихобшон хеле зиёда ма страничкаи худшон отметить мекунам бодроен бо маълумоти бештара аз худшон пайдо кунен анамин намуд вазелинои вая парфюмернира бисёр мепурсанд тамошобино марамат ҳама қаббоошон хушрӯвай 20 сомон ай тамошобино иҷада чанд зап хушастай 20 сомонӣ марамат ина каседа дар корай ҳатман биёен медонен ин нуқтаи савдо ҷои оптовия ҷои арзонай ҳатман биёен нархҳои донара гуфтестам оптобиш бо арзонтарай баъдана ламсара бинен оригинал Дубай 40 сомон ай иҷада ам қаббош хушрӯвай марамат ина духтарако суроғашона ма пурра менависам метавонен омада аз наздик бо бинен ира бинен и лосьоно чанда Фотима мепурсида ино омадагӣ 50 сомон и 50 сомон ина Фотима 50 сомон бисёриё мепурсанд туҳфадам хушрӯ будаст ира бинен чихе упаковкачаш фасонча 50 сомон марҳамат бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 8-ум 9-ум дарвоза даян тамошобино 21 магазин яди магазинои шишагӣ ма иҷа навор доштум бисёриё харид карда буданд медонанд ки чихе борошон хушрӯ оригинал ай лосьоно чандай 60 сомон ина 60 сомон ҳама намудуш моли Дубай ҳама намудуш ҳастай забхош гарантияш кати сифатошон беҳтаринай шампуной ам ҳаста шампуной бехимия бесулфат ино чанд пулан ино 60 сомон па 1 литр 1 литрай химия надора сульфат надора марҳамат дубайский шампунои оригинал нархошон 60 сомон бинен чихе калон 1 литрай ина мухлисои духиёи эклат хушхабар шумода 180 сомона эклатои оригинал 100 сомон шидагиай нуқтаи савдода марҳамат нигоҳ кунед 100 миллиграмма ая 100 миллиграмма оригиналош ина каседа дар корай ҳатман биёен омада наметонен нависен доставкатон мекунанд иҷада ҳозир ҳама намуди духиёда аксия рафтестай чӣ намуд духие ки мисол 200 сом буд 250 сомон буд ҳозир 200 шидагиай 150 100 анам хел шидагиай ҳамаша арзон кардагиан ира чанд карден این زبر 280 بود 240 سومون اینا 240 سومون خلاصه بیاین اوریجینالش در کارتون باشد حتما بیاین ایجاد هم دونه دارن هم اپتاوی بازار کاروان طرف تیلو بازار بین 8 و 9 دروازه 21 مغازین ریادی مغازینای شیشگی دستافکنیز دارن